салом алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касоне ки дар ғарибӣ ҳастед. Аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки дар зери навор лайк монед, то ки ғарибо ҳам огоҳ шаванд ва бинед ки ин бародари муҳоҷири тоҷикмон бо ҳамроҳи ҳамон менте ки аз ӯ пул талаб мекунад, чӣ хел ҳуқуқи худша ҳимоя мекунад, мақсад намемонад ва як рубл ҳам наметиҳад. Дӯстони азиз, дар зери навор ҳатман лайк монед, хотири ғарибачаҳое ки чунин шер ҳастанд, мард ҳастанд ва ҳуқуқи худшона ҳимоят мекунанд. Ростӣ хостам ки навора дар инҷа монам, аллакай ин навор дар ҳама сомонаҳои иҷтимоӣ паҳн шид, ютуб ира удалит мекунад ва жалб мераса. Метавонед ки навора пурра дар саҳифаи иҷтимоӣ телеграми мо тамошо кунед. Силкаи канал дар комментарияш закрепитай. Ҳатман будро бародар пеш аз даштом кардан будро видеоро тамошо кун, баъд меги раҳмат ки дурӯғ нагуфта будай. Ва ба ҳамаи бародаро ғарибо дар ғарибӣ ҳастед, хоҳиш мекунем ки вақте шумо ҳуҷҷат дошта бошед, ӯ бадбахтое ки шуморо дар метро дастгир мекунад ва аз шумо пул талаб мекунад, пул натен, барое ки шумо ҳуҷҷати давлатӣ кардагиен, ба давлат пул месупоред. Барое ки ин ҳолат аз сари худам гузаштагиай, даже як танга ҳам надодум, аммо 2 соат бурдан дар адел маҳкам кардан, ҳеҷ гап не, аммо ман худам мақсад ҳақ будани худам исбот кардам. Ва наворе ки шумо дар аввал диден, мақсад мо зӯғша натонистем монда аз сабаби оне ки гуфтем ки ютуб удалит мекунам. Бародарои азиз, бародарое ки дар ғарибӣ ҳастед, ҳамин видеоро ба ҳамон ёру дӯстонтон плейлист накунед, то ки ҳамон калазарду бинад ки мақсад тоҷикҳо дар ҳама ҳолат чанд як қавлу мустаҳкам ба забон ба ҳуқуқи худшон аст. Алайкум дӯстони азиз, чигуна мебинед дар дасти мо 1 миллион паста, яъне ки М+ мебошад. М+ барои ҳамин ба қувват кардани мардонагӣ, бо қувват кардани бадан, қӯи спермаро баланд бардоштан, микровирус ки дар спермаи тоза кардан, барои хуногирифтагӣ, простатит бисёр чода фоида дорад. Бародарони азиз, бо боварӣ комил метавонед заказ кунед. М+ оригинал ва